Даиджа намхед 3 хел равган харидем. Равгани обычный подсолнечный, бад равгани загир. Иш боша равгани оливковый, барами салат палат хубай. Камтар молочка, кефиру сметана. Иджа боша себ, намхед себи дюшес гирифтем иха. Иш боша себи голден. Иджада камтар свекла гирифтем, лаблабу. Барои ягон хе салат мекунем. Баъд иҷайнами банан гирифтем. орди гандумӣ гирифтам ана як пачка, орди якум сорт. Орди гандумия нон мехоҳам кардан, нони гандумӣ. Бодринг, киви намхе камтар. Холоса мевагиё гирифтем кам-кам ҳар хела. Иҷа боша краска барои ранг кардани тухмҳо. Яке ида тухм ранг мекунам. Баъд иҷа себ, и себа намедонам ёдам нест номаш чияй. Апелсин, анор, кабачок гирифтем. Листи салат, лимон даиҷа дусета лимонои мехостагим набуд, ам хеле гирифтем. Лимони тоҷикӣ кофтем ё узбекистонӣ наёфтем. Баъд помидор, як ду намуд помидор гирифтем. Иҷада боша зелен ҳар хела як пакет да. Ана баъд гирифтем наску, лубию бегоҳда
шӯрбои тоҷикӣ мешавад. Худо хоҳад иншоалло шӯрбои наскиву ва шӯрбои донагӣ хулоса. Инҷа боша манаи гречка, зелёни гречка гирифтем. Баъд макарон да аксия шидай 3-4 пачка гирифтем. ин макароно қимат шидагиян аксия кати 38 рубли ба фикрам гирифтем. ҳозир ако ҳамаи продуктҳоя ҷобаҷо мекунам. дар инҷа боша бо манаи каду гирифтам якта барои бегонида самбуса мешавад. Ман хел кубик майда мекунам ша. Баъд пиёзам бисёр накунӣ хубай кадуда. Асосан пиёз бисёр фарши гӯшти нағз мебина. Кадуда зарур нестай. Каду худаш сочнияй ба мазза. Мадаи равған қатӣ кардам, приправа, зира, мурч. Инам хел дӯстони азиз, вақте ки тёрка мекунӣ кадура, тёрка кунӣ, сокш бисёри бад мебурояд, ин хел хубтарай. Мана дӯстони азиз, самбусаомона пухта гирифтам. Қариб ки месӯзондам шона. Як тарафи духовкам амихе сурхи бад мекунад, як тарафиш уқанӣ. Барои ҳаминам қариб месӯхт. Инҷа боша дуюм листша мемонам. Инҷа фаршам ҳастай бо. Баъд инҷа ду зуламай ҳамида хай мекунем ша.
азиз, хӯроки мо ҳам тайёр шуд. Мабуди тафатир када будам ва ёро реза кардам, майда кардам табақда. Ай боло шӯрбоя кашидам, шӯрбои донагӣ. Дӯстони азиз, мо мешинем ифтор мекунем. Ба мо иштиҳоитон, ба шумо ҳам, ба шумо худоҳофизӣ мекунам. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.